یک минут салому алейкум ба тамоми халқи Тоҷикистон ва кулли мухлисоне ки ба чӣ соҳае набоша маро дастгирӣ кардем, мехостам ба ҳаматон, ба ҳама халқи Тоҷикистон ва берунаи Тоҷикистон, кулли ғарибон мехостам бигӯям ки Худованд ҳамеша нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Дар ин моҳи мубораки моҳи Рамазон буд, иди Рамазон омад. Худованд ҳами чӣ тобаву надомате, чӣ суханое ки дар дили қалб доштен, чӣ суханое ки ҳами сидқи дил ҳамаро дастгирӣ кардем, ҳам дуои хуб кардем барои худтон, Худованд дуоатонро қабул кунад. ҳамеша бефарзанда фарзанддору бехоната хонадор, қарздорота қарзошон халосу Парвардигор ҳеҷ вақт ай раҳмуш кандатон накунад. ҳамеша дар раҳми Аллоҳ бошед. мехостам бигӯям ки иншоалло ба дастгирии шумо ба ҳама қувваи баланд мо мерасем. Иншоалло ба дуои якдигар ба ҳама хурсандиҳои зиндагӣ мерасем. ба ҳамун хотир ҳамеша хушбахтӣ, сарбаландӣ, хонаи обод, шифо ба тамоми касалиҳои хонадортон ва ҳамеша хурсандӣ дар хонадони ҳар як халқи тоҷик боша. ҳамеша хай сидқи дил, бе кина, ҳами дарини сина хай қалб дӯстдори якдигар бошем, меҳру муҳаббат барои якдигар дошта бошем. нигоҳ ки як калимае ки дарини як ай дил биромад, як калимае ки Тоҷикистон ба пеш, тамоми халқи тоҷик як калимаро дар тамоми минтақаҳои ҷаҳон дастгирӣ кардан. Чӣ хел ба ҳамин калима Тоҷикистонро мешиносанд? ҳамон хел ҳамин кина, ҳамин бадӣ ба якдигарӣ накунем, ҳамин хел дила тоза, дарини дил ба хуби якдигар бошем. иншоалло ки Тоҷикистони мо гили гулзор мешавад. ношукрӣ ай ватан накунем. ҳамеша номи ватан, номи тоҷик, номи ҳар як инсони халқи тоҷика ай Тоҷикистон берун ба обрӯ қувваи баланд шинос мекунем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. ҳамата дӯст медорам. бозам сарбаландӣ, хонаи обод, ид муборак шавад. Худованд ҳофиз.